салому дуруд дӯстони ман. Вақте сухан оиди ситораи асосии Реал дар айни замон меравад, аввалин шуда Бензема пеши назар меояд. Пас аз рафтани Криштиану Роналду ва Серхио Рамос вазифаи лидерии даста маҳз ба дӯши Бензема вогузор карда шуд. Ӯ намояндаи асосии ин даста ва симои марказии он мебошад. аз рафтору гуфтори ӯ статуси Реал вобастагии калон дорад. маҳз ҳамин нақши масъулиятнок Бенземаро маҷбур сохт ки аз духтарбозиву бадрафторӣ даст кашад. қаблан ӯ ба ҳодисаҳои гуногун дучор мешуд ва номаш зуд дар саҳифаҳои аввали нашриҳо мебаромад. албатта ҳамчун антиқаҳрамон. барои мисол зино бо духтари ноболиғи 16-сола, яку якбора вохӯрдан бо якчанд духтар ва ғайра ҳодисаҳои нохуш. хушбахтона Бензема тавба кардааст ва зиёда аз 2 сол мешавад ки ҳаёти оромона ба сар мебарад. аммо аллакай чанд сол мешавад ки як гуноҳи кардаи Карим ӯро ором намегузорад. Бенземаро барои таҳдид кардани ҳамдастааш дар мунтахаби Фаронса Матео Валбуина гунаҳгор мекунанд. ин ҳодиса соли 2015 рух дода буду сабаб шуд то 6 сол Каримро ба мунтахаби Фаронса даъват накунанд. ҳамчунин пас аз 6 сол вобаста ба ҳамон ҷиноят суд баргузор гардиду Бенземаро аз озодӣ маҳрум карданд. дар имрӯза видео нақл мекунем ки он чӣ гуна ҷиноят буд ва Каримро чӣ хел ҷазо доданд. пас аз Лигаи Чемпионот чун анъана навбат мерасад ба Лигаи Аврупо ва аллакай имшаб моро як қатор топ рақобатҳо интизоранд. тамошои ин бозиҳоро ҳамроҳ бо як X метавонад ҷолибтар кунед. регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва як коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди ташфут. маълумотҳои зарура дар комментария. ба ҳама муваффақият. 5 сол пеш як гурӯҳи шахсони номаълум навори ҳамхӯбагии Матео Валбуинаро бо як духтар пайдо карданд ва ба ӯ таҳдид карда муроҷиат карданд ки агар маблағи хуб пешниҳод кунад, пас наворро ба интернет намепартоянд. ана Бензема ки дар мунтахаби Фаронса ҳамдастаи ӯ буд, хост ба Валбуина кӯмак кунад ва барояш маслиҳат дода чунин гуфтааст: бо онҳо пул деҳ, чунин нафарон шӯхӣ карданро дӯст намедоранд. агар видеоятро ба интернет партоянд, ҳолат бад мешавад. шӯъбаи полиси Фаронса Каримро ба он гунаҳгор кардааст ки ӯ бо он нафароне ки ба Матео таҳдид карданд шинос аст ва махсус ба Валбуина маслиҳат додааст ки ба онҳо пул диҳад. Бенземаро на танҳо барои маслиҳаташ муттаҳам мекунанд. полис баъди ин шубҳаҳояш телефони Каримро гӯш карда фаҳмидааст ки ӯ бо як дӯсташ ки Зиннатӣ ном дорад суҳбатҳои аҷиб мекунад. вақте ки Зиннатиро ба шӯъбаи полис даъват карданд, ӯ гуфт ки Бензема аз ӯ хоҳиш кардааст бо он нафароне ки Валбуинаро таҳдид карда истоданд суҳбат гузаронад. ин суҳбат ба чӣ хотир буд маълум нест. шояд Бензема хостааст ки ба Валбуина кӯмак кунад, аммо полис ба хулосае омад ки Карим бо он нафарон маслиҳат карда аз Валбуина пул талаб карда истодааст. аҷибаш он аст ки маоши Бензема дар Реал калон буд ва барои чӣ ӯ боз аз Валбуина пул талаб мекунад, ман намефаҳмам. дар натиҷа Бенземаро аз мунтахаби Фаронса хориҷ карданд. соли 2017 як қатор нашриҳо хабар дода буданд ки футболбоз бо Валбуина ошти кардааст, аммо Матео аз ҷустуҷӯи гунаҳгорон даст накашиду Бензема ҳоло ҳам гумонбари асосӣ ба ҳисоб мерафт. моҳи декабри соли 2020 Бензема ба суди Фаронса якчанд далелҳои бегуноҳ буданашро пешниҳод кард, вале прокурор онҳоро боваринок нашуморида қабул накард. дар оғози соли 2021 бошад суд хабар дод ки онҳо ин парвандаро ба суди ҷиноятии Версал месупоранд, яъне суди марказии Фаронса. маълум буд ки акнун кор ҷиддитар мешавад. Бензема зери хатар монд. хабар дода шуд ки агар гуноҳи футболбозро тасдиқ кунанд, ӯро метавонанд то 5 сол аз озодӣ маҳрум созанд. Карим Бензема дар инстаграми худ ин ҳодисаҳоро чунин шарҳ дод: ин сирк кай ба анҷом мерасида бошад. агенти пештараи Бензема Ҷазирӣ ҳам дар ин бора фикри худро баён карда дар интервюаш чунин гуфта буд: Бензема кай худаш назди суд ҷавоб медода бошад? ин масхарабозӣ кай ба анҷом мерасад? соли 2034 Каримро ноадолатона гунаҳгор карда истоданд, зеро ӯ ба ман гуфта буд ки ҳеҷ гоҳ ба Валбуина нагуфтааст ки ба ҷинояткорон пул диҳад. ана ҳамдастаи дигари онҳо Ҷибрил Сисе ки ин суханҳоро гуфтааст, бе ягон проблема мегардад ва ӯ назди суд ҷавоб намедиҳад. ин сирк то ҳол идома дорад. он сирке ки Бензема ва агенти пештараи ӯ Ҷазирӣ дар борааш гап заданд 24 ноябр баргузор шуд, яъне суди Версал қарори ниҳоии худро дар бораи гунаҳгор будан ва ё набудани Бензема баровард. ҳамин тавр суд Карим Бенземаро барои таҳдид кардани Валбуина гунаҳгор донист ва ӯро 1 сол шартан аз озодӣ маҳрум кард. ҳамчунин футболбозро 75 000 евро ҷарима карданд. шартан аз озодӣ маҳрум кардан маънои онро надорад ки футболбоз паси панҷара меравад. давоми 1 сол полис ҳар як қадами ӯро назорат хоҳад кард ва ба ҳар куҷое ки Карим сафар накунад, танҳо бо иҷозати полис хоҳад буд. агар ӯ 75 000 евроро пардохт намекард, пас аз озодӣ маҳрум мешуд. Бензема то ҳол гунаҳгор будани худро ба гардан намегирад. ӯ мегӯяд ки ин қарори суд ноадолатона аст. дӯстон, шумо дар ин бора чӣ андеша доред ва фикратон Бензема гунаҳгор аст ё не? ҳатман дар комментария нависед.
ба ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ровии барномаҳо Берӯз Артиков. Хайр, то барномаҳои дигар.